дуруд бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи дар мавзӯи рӯзро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. имрӯз бо як зумра омӯзгорони факултети тиббии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ва ҳамзамон донишҷӯёни ҳамин факултет, ҳамин донишгоҳ дар хусуси бемории диабети қанд, ки тибқи омор масола аз 8 то 10% меафзояд, суҳбат мекунем. имрӯз аз ҷумла дар суҳбати мо иштирок доранд Мавлуда Аҳмадова, табиб эндокринолог, яъне ғадудшинос, Абдурауф Қодиров, номзади илмҳои тиб, омӯзгори факултети тиббии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон, Зарина Рафиева, доктори илмҳои тиб, профессор, Баширхон Турсунов, омӯзгори факултети тиббии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ва Абдураҳим Мирзоев, омӯзгори факултети тиббии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон. Бемории диабети қанд дар ҷомеаи муосир яке аз бемориҳое ҳаст, ки бемории музмин ба ҳисоб меравад ва дар натиҷаи вайроншавии кори ғадуди зери меъда ба вуҷуд меояд. ин чандин оризаҳои дигар низ дорад ва дар суҳбат бо мутахассисон дар хусуси сабабҳои ба вуҷудоии бемории диабети қанд, роҳҳои пешгирии он, оризаҳои он ба андоми инсон, ба дигар узвҳои инсон дар маҷмӯъ ва ҳамзамон таъсири бемории қанд ба модароне, ки дар ҳоли ҳомиладорӣ қарор доранд. пеш аз оне ки дар бораи бемории қанд, дар бораи сабабҳои пайдоиши он, пешгирии он суҳбат кунем, бисёр ба маврид аст, ки бинандаи мо дар маҷмӯъ донад, ки бемории қанд чӣ гуна беморӣ аст. бемории диабети қанд ин бемории музмини эндокринӣ мебошад, ки дар он ҳолат ғадуди зери меъда фаъолияти худро гум мекунад. чӣ хел гум мекунад? яъне баровардани гормони инсулин дар он ҷо вайрон мешавад, ё норасогӣ, умуман норасогӣ, ё ба дигар хел гуфта мешавад мутлақ ва ё нисбӣ, норасогии мутлақ ва ё нисбӣ гормони инсулин дида мешавад, ки дар ин ҳолат дар бемор баландшавии сатҳи қанди хун, глюкозаи хун баландшавӣ дида мешавад. барои чӣ глюкоза гуфтам, ки одамоне ки шояд диабети қанд мегӯянд намедонанд, ки гап дар бораи глюкозаи хун меравад. бале, дар ин ҷо глюкозаи хун дар назар дорад. зиёд мешавад ё кам мешавад? зиёд мешавад. чаро ҳамин ғадуди зери меъда, ки ҳормони ба вуҷуд оваранда ё ки ҷудокунандаи инсулин аст, вайрон мешавад кори ҳамин ғадуд? сабабҳои асосӣ барангехтани пайдоиши беморӣ дар он аст, ки бисёртар, яъне пурхӯрӣ, асабонияти бардавом ва сироятҳои вирусӣ, тамоюли ирсӣ, яъне ирсият нақши асосиро дар пайдошави беморӣ мебозад ва ин ҳам бошад бардавом истеъмол намудани баъзе маводҳои дорувории худсарона аз тарафи шахсони солим бисёртар мадди назар аст. ино сабабҳои вайроншавии ғадуди ҳосилкунандаи инсулин ҳастанд ё ки сабабҳои дар маҷмӯъ ба вуҷуд оварандаи бемории диабети қанд? ба вуҷуд орид бемории диабети қанд. имрӯз нафароне ба ҳамин беморӣ гирифтор мешаванд, мубтало мешаванд, ки онҳо ирсӣ нестанд, яъне пуштӣ нестанд, аз падар мерос ё аз модар мерос нагирифтаанд, агар ба қавли ҳамин гуна гӯем. дар баробари пурхӯрӣ, дар баробари худсарона истеъмол кардани доруҳо боз кадом омилҳо метавонад сабаби ба вуҷуд омадани бемории қанд шавад? бисёртар сабаби пайдоиши дигар ин стресс мебошад, стресси бардавом, тарсу ҳароси доимӣ. чӣ бояд кард, ки ба ҳамин бемории диабети қанд гирифтор нашуд? бисёртар барои пешгирии беморӣ асосан яъне машғул шудан бо варзиш, истифодаи растаниҳое, ки хусусияти аҳамияти табобатӣ доранд, аз қабили донаи тамашк, истеъмоли растании бобуна, бисёртар истифодаи донаи тамашк, растании штурхор, решаи растании штурхор бисёртар истифода шавад. дар маҷмӯъ ин маводҳои растанӣ яъне барои пешгирӣ ҳам ва барои табобат ҳам истифода бурда мешаванд. интихоби тарзи ҳаёти солим дар маҷмӯъ метавонад, ки инсонро ҳам аз гирифторшавӣ ба бемории диабети қанд эмин дорад ва ҳам агар бемор бошад кӯмак калон расонад. инро гуфтан дар кор аст, ки ғадуди зери ма ҷазирачаҳое дорад, ки лангерганс мегӯянд, дар он ҷо истеҳсоли инсулин ба вуҷуд меояд. дар зери таъсири хӯроки носолим, хӯрдани истеъмоли
машруботи зиёд, сурохҳои фастфуд, чизе ки маъмул аст асосан дар мобайни хурдсолон ва донишҷӯёну наврасон, ин ба ғадуди зери меъда зӯроварӣ меорад, ки метавонад ҳосили инсулинро ё кам кунад, дар зери таъсири доимо ангезидани вай метавонад ки ё ки кам шавад. Инам ба овардани бемории диабети қанди яъне нави 2 оварда расонда метавонад, ки сабаби асосияш ин вайрон кардани реҷаи хӯрокхӯрӣ ва нодуруст истеъмол бурдани хӯрок ва ғизои солим. Бинобар ин истеъмоли ғизои солим, тарзи дуруст бурдани хӯрок ва дар вақтҳои лозима хӯрдан ин нақши муҳим мебозад. хуб тамоккашӣ наметавонад ба вайроншавии кори мубодилаи моддаҳо дар маҷмӯъ ба узвҳои дохилаи инсон таъсири манфӣ расонад? Тамоккашиам таъсири манфӣ ҷиддӣ расонида метавонад. Яке аз сабабаш ба ғадуди зери меъда таъсир расонда, дигараш ба рагҳои хунгард таъсир расонда, эндотели сосудорро танг карда метавонад, ки ҳам ба оризуҳои дигаре ки дар давоми мавзӯъ гуфта мегузарем оварда расонида метавонад. Ташаккури зиёд. Бисёр хуб аст. гапсари он аст ки дар бораи хӯрокҳои саридастӣ суҳбат кардед. Дар урфият ё ки маъмулан онҳо хӯроки саридастӣ мегӯянд дар мо ва барғалат тезтайёр менависанд ё ки зуд тайёр менависанд. гамбургер, чизбургер, намедонам кадом навъҳои дигар ки имрӯз насли наврас истеъмол мекунанд, мехӯранд. гапсари он аст ки падару модар бояд ҷиддӣ назорат кунанд, ки фарзандон як диалектика аст. мо мехоҳем ки фарзандонамон солим бошанд, ояндаи хуб дошта бошанд, аммо ҷиддитар пеш роҳи онҳоро аз истеъмоли ҳамин гуна хӯрокҳо намегирем. яъне худамон сум медиҳем, маблағ медиҳем ки рафта ҳамин гуна хӯрок истеъмол кунанд, аммо мехоҳем ки фарзандамон солим бошад. рафторе ки мо мекунем ба он орзуву умеде ки аз фарзанд дорем зид аст. чӣ бояд кард ки ҳамин инсон ба ҳамин ҳолат гирифтор нашавад, ё ин ки пеши роҳи асабнокии худро гирад, ё ин ки тарсро аз вуҷудаш дур кунад? шумо дуруст қайд кардед. доимо ангезиш аз берун, яъне асабона шудани одам яке аз омилҳои асосии на танҳо бемории диабет, ба дигар бемориам оварда мерасонад. дар маҷмӯъ бояд ҳар як шахс реҷаи худро ба як режими муайян тасдиқ диҳад. саҳар вақте аз хоб хестан ҳатман ба кори ҷисмонӣ машғул шудан, вақте гардиши пагҳои рӯзӣ ҳам таъмири хунро бо оксиген нағз мекунад, ҳам майнаи сарро ором мекунад. вақте ки майнаи сари мо ором шуду таъсири даркории кислород ба майнаи сари мо расид, мо ором мешавем. дуюм, хӯроки сархӯрӣ, хӯроки лозим хӯрдан дар коре ки хӯроки тез ҳазмшаванда набошад. чӣ қадр мо гуфтем фастфудҳо хӯроке ки ба бадани мо энергияи лозимаро биёрад, коре ба асабонӣ оварда мерасонад. ин яъне фикрҳои ноҷод дар сар омадан, ҳаминро бояд пешгирӣ кард. дуюм, ҳатман зарур аст ки барое ки мо чизҳои стрессро барои бисёр одамон сабаби асабонияшонро паст кардан медиҳанд ба истеъмоли ҳарқира дору бе таъиноти духтур. ин ҳам ба ин зарар оварда метавонад расонад. бисёр гурӯҳи доруҳое ҳастанд ки ба ғадуди зери меъда таъсири манфӣ мерасонанд. аз он ҷумла стероидҳо бисёр таъсири манфӣ худ расонда метавонанд. биноҳамин оромӣ ин яке аз роҳҳои муҳим аст. тарзи дуруст мондани кор ва истироҳат. истироҳат ҳатмист. ба фикри ман дар давоми рӯз агар мо метавонистем 2 бор ё 3 бор 5 минут 10 минут ба корҳои ҷисмонӣ машғул шаванд дар давоми кор, беҳад таъсири муфид мерасонад. ташаккури зиёд. бубинем, яке аз масъалаҳое ки имрӯз дар ҷомеаи ҷаҳон мадди назар аст, ҳамин таъсири ниҳоят манфии бемории диабети қанд ба модарони ҳомила аст. ҳамин биёед дар ҳамин хусус суҳбат кунем, ки ҳамин бемории диабети қанд ба модарони ҳомила, ба тифле ки дар батни онҳо аст чӣ таъсир мерасонад ва чӣ бояд кард барои пешгирӣ аз ҳамин ҳолат? саломатӣ ин асоси некуаҳволии инсоният, шахс, оила ва ҷамъият ба шумор меравад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид менамоянд ки солимии аҳолӣ, хусусан солимии модару кӯдак дар маркази таваҷҷӯҳи доими давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, зеро генофонд ин ояндаи генофонди миллат мебошад. аз модари солим, фарзанди солим таваллуд мешавад. қайд кардан зарур аст ки ба солимии модару кӯдак якчанд омилҳо зарар оварда метавонанд. яке аз ин омилҳо ин диабети қанд мебошад.
ва таъсири диабети қанд ба модар ва кӯдак хеле ҷиддӣ мебошад. ҳозир диабети қанд бисёр проблемаи ҷиддии соҳаи тандурустии тамоми ҷаҳон мебошад. дар ҷаҳон одамони гирифтори бо диабети қанд 7% тамоми ҷаҳонро, аҳолии ҷаҳонро ташкил мекунанд. ва мутаассифона бисёртар зиёдтар басомади бемории диабети қанд ба занҳо муносиб мебошад. аворизи ҳомиладорӣ дар занони гирифтори диабети қанд ин бисёртар ин таваллуд кардани кӯдаки калонҷусса, яъне ки мегӯянд макрасамия, мегӯянд ин калонҷусса таваллуд кард. Модарзод калонҷусса таваллуд аз сабаби оне ки аз таваҷҷӯҳи обҳои назди тифлӣ ба тифл глюкоза интиқол меёбад. миқдори зиёди глюкоза интиқол ёфтанаш мумкин да қанд, лекин таваҷҷӯҳи интиқоли инсулин ба аз модар ба кӯдак монегӣ мекунад, интиқолаш камтар месавад. барои ҳамин бисёртар кӯдакони калонҷусса агар бо суханои тибби гав занем макрасамия бо макрасамия таваллуд мешаванд ки ин асоси дар ин асос кӯдакҳо бо осебёбӣ дучор мешаванд, яъне ки шикастани устухонҳои камарванди қулфак ба вуҷуд омаданаш мумкин мебошад. ва пас аз таваллуд ки дар дохили батн дар вақти таваллуд кардан аз сабаби оне ки тифл калонҷусса мебошад ба ин хел осебиҳо дучор шуданаш мумкин. ба ғайр аз ин басомади ҷарроҳиҳои буриши қайсарӣ, яъне ки таваллуд бо роҳи ҷарроҳӣ бисёр шуда истодааст, басомадаш хеле зиёд мебошад. инам аз сабаби ки тифл калонҷусса мебошад ва бо роҳи табиӣ таваллуд карда наметавонад. ба ғайр аз ин бисёр оби, бемории преэкламсияи ҳомиладорӣ як аворизи ниҳоят ҷиддӣ мебошад ки бештар аз занҳои солим дар занҳои гирифтори диабети қанд 4 маротиба зиёдтар ба назар мерасад. ба ғайр аз ин таваллудҳои пеш аз муҳлат. барои чӣ таваллудҳои пеш аз муҳлат? аз сабаби оне ки дар занҳои гирифтори диабети қанд сироятҳои бисёр он кас сироят шуданашон мумкин. барои ҳамин бо таваҷҷӯҳи обҳои назди тифлӣ бисёр обӣ ин чӣ ба аворизи пеш аз муҳлат таваллуд шудани тифлон оварда расониданаш мумкин мебошад. бемории бисёр обӣ ин агар ки дар батни модар обҳои назди тифлӣ ҳастанд ки онҳо тифлро чӣ мекунанд? муҳофизат мекунанд. ва агар ки сироят дар дохили батни модар шуд, модар сироят ёфта бошад, барои ин ки занҳое ки ба диабети қанд гирифторанд ба сироятшавӣ бештар гирифтор мешаванд. барои ҳамин аз сабабе ки бо обҳои назди тифлӣ ба тифл ҳамин сироят интиқол меёбад, пеш аз муҳлат таваллуд шудани тифлон зиёдтар мешаванд ки ин ба фафти тифлон, фафти перинаталӣ гуфта, ин фафти навзод, фафти дохили батнӣ, фафти навзод пас аз 7 рӯзӣ, дар давоми 7 рӯзӣ таваллудшавиро ин фафти перинаталӣ меноманд. ин ҳолат ба генофони миллат таъсир албатта, албатта. ба ғайр аз ин яке аз бемориҳое ки тифл таваллуд мешавад бо ин беморӣ, ин фетопатии диабетикӣ мебошад ки бо ин беморӣ занҳое ки бемории диабети қанд доранд. тифл ба муҳити берун мутобиқат надорад, мутобиқ намешавад. вай ки дар батни модар аст, вақте ки таваллуд мешавад бо фетопатии диабетикӣ ба муҳити беруна, ҳаёти муҳити беруна мутобиқ шуда наметавонад. ва ин ҳам ба фафтият оварда расонидаш мумкин. ба ғайр аз ин аз модароне ки бо диабети қанд гирифтори бемории диабети қанд ҳастанд, тифлон бо нуқсонҳои модарзодӣ таваллуд мешаванд, бо бисёр бемориҳо таваллуд мешаванд. ё ин ки як савол ба миён оварданаш мумкин аст ки тифлоне ки таваллуд мешаванд бо диабети қанд баъд бемор мешаванд. албатта ин аз чӣ вобастагӣ дорад ки модар бо диабети қанд
ё падар ё ин ки ҳар дуи волидайн беморӣ ба бемории диабети қанд гирифтор мебошад. Агар ки танҳо модар гирифтор бошад, ҳозир як 2% тақрибан 2% ҳамин тифлоне ки таваллуд шуданд бо диабети қанди навъи 1 гирифтор шуданашон мумкин мебошад. Ин дар давоми ҳаёт, дар давоми як 5 сола 6 сола то 15 сола ба ҳамин аллакай чӣ зуҳуроташ намоён мешавад. Агар ҳар дуи волидайн ба бемории диабети қанд гирифтор бошад, як 35% ин хел тифлон ба диабети қанди навъи 1 гирифтор шуданашон мумкин мебошад дар давоми ҳаёти худ. акун ҳамун модароне ки ба ҳамин бемории диабети қанд гирифтор ҳастанд, чӣ бояд кард ки таъсири манфӣ ба кӯдак нарасад? пеш аз ҳамин инсулин ихтироъ кардан, вақте ки занҳои беморӣ бо диабети қанди навъи 1 инсулинро истеъмол намекарданд, дар ин вақтҳо фақат ба 5% занҳо мумкин буд ҳомиладор шуданд. ҳозир занҳое ки бо диабети қанд гирифтор ҳастанд, онҳо монанди занҳои солим ба ҳомиладор мешаванд, таваллуд мекунанд. Барои чӣ? Дар таҳти назорати духтурои акушер-гинекологҳо ҳастанд, ки дар марказҳои репродуктивӣ ба инҳо суҳбат мегузаронанд. Ва албатта ин хел занҳо пеш аз ҳомиладор шудан ба нақшагирии ҳомиладоршавӣ бояд ки паҳрез кунанд ва хӯрокҳои чӣ хеле ки мана устодон гап заданд дар ин ҷо, растанӣ бо равғани хӯрокҳои бо равғани растанӣ тайёр карда шуда истеъмол кунанд. Бисёртар нони, агар нон хӯранд, нони сиёҳ, ғалладониҳои коркарданашуда, сабзавотҳои коркарданашуда, инҳоро бисёртар истеъмол кунанд. Шириниҳоро истеъмол кардан камтар аз ратсиони худ дур кардан лозим мебошад. берун куним беҳтар мебошад. Дар вақте ки занҳои бо диабети қанд гирифтор ба нақша ҳомиладоршавиро ба нақша мегиранд. Камтар ширинӣ, равғанӣ, чарбу, хӯрокҳои чарбудор, гӯштҳои серравған, дар инҳо мешавад, дар ба ғайр аз ин дар қулчақандҳо ҳастанд инҳо, дар қаймоқ хе чизҳоро камтар истеъмол кардан лозим мебошад. Хӯрокхӯриро дар як рӯз 5 маротиба ба 5 як ратсиони кам тақсим кардан лозим мебошад, ки ин аҳамияти хеле муҳим дорад. Ва албатта дар таҳти назорати духтурон, акушер-гинекологҳо дар марказҳои репродуктивӣ шуданашон лозим мебошад. Ба дунё омадани фарзанди солим орзуи ҳар як модар аст. Албатта. пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон беҳуда намегӯянд ки модари солим, фарзанди солим, ҷомеаи солим, солимии ҷомеа, солимии миллат боигари давлат аст, мегӯянд пешвои миллат. ҳамин бемории диабети қанд нишонаҳои зоҳирӣ дорад? яъне дар вақте ки одам ба бемории диабети қанд гирифтор аст, аз андоми он эҳсос кардан мумкин аст ё мушоҳида кардан мумкин аст ки инсон ба ҳамин беморӣ гирифтор аст, ё ин ки умуман бемории диабети қанд ба андоми инсон, ба шакли зоҳирии инсон чӣ таъсир мерасонад? дар шаклҳое ки асосие ки дар шахс мушоҳида мешавад, ба фарбеҳии зиёд ва агар диабети қанди якумин дараҷа бошад, харобшавӣ ё камвазнӣ, яъне ки аз ҳисоби ин ду навъи диабет вуҷуд дорад, диабети қанди навъи якум ва диабети қанди навъи дуюм. Дар диабети қанди навъи якум асосан наврасон ва то синни 35 сола гирифтор мешаванд, ки аломатҳои хоси худро дорад. бисёртар пурхӯрии онҳо мушоҳида карда мешавад, аз меъёр зиёд. боз тез пешоб кардан низ мушоҳида карда мешавад. дар диабети қанди навъи дуюм бошад, асосан шахсони миёнасол ва пиронсолон гирифтор мешавад, аз синни 40 сола боло. истеъмоли хӯрокшон нисбатан камтар мебошад ва фарбеҳӣ дар онҳо зиёдтар мушоҳида карда мешавад. аммо ташнагӣ ва обнӯшии зиёд, пешобкунии зиёд дар ҳар ду навъи ин диабет мушоҳида карда мешавад. инсон вақте ки ҳис мекунад ки гирифтори ҳамин гуна нишонаҳо аст, вай бояд ба табиб муроҷиат кунад. ҳамин тавр нест? асосан ба табибҳои эндокринолог муроҷиат намоянд. хоб барои ин аломатҳоро мушоҳида кардан сари вақт ба муроҷиат карданашон ба табиб эндокринолог ва худсарона ба табобатҳо роҳ надиҳанд, ки дар натиҷа хатарнок шуда мешавад. асосан оризаҳои беморида гирифтор мешаванд. агар
ба тавбати худсарона даст зананд ё ин ки табобат накунанд ба табиб муроҷиат накунанд, чӣ гуна оризаҳо метавонад дошта бошад? бисёртар ба оризаҳои чӣ гирифтор мешаванд? ё ба оризаҳои куршавии чашмон ё нобиноӣ, баъд оризаҳои вайроншавии хунгардиш дар дил ва рагҳои хунгард, оризаҳои дигари он аз бемориҳои гурда ва андомҳои Кори гурдаҳоро поён. заиф Кори мекунад? гурдаро зарар мерасонад ва андомҳои поён, яъне ки андомҳои поён гуфта пойҳои онҳоро дар назар доранд. се симптоми асосии пайдоиши нишонаҳои бемории диабети қани зуд обнӯшӣ, тез пешоб кардан, тез хӯрок хӯрдан. беғайр аз ин симптоми предвестник мегӯянд. То ин яъне ин чӣ симптомошна метавонад? зуд мондашавӣ, тез хоб рафтан, ҳаракат суст кардан, ракаши дастҳо, ин ҳам нишонаҳое ки оварда метавонанд дар фикре ки бояд фард ҳатман муроҷиат кунад ба дармонгоҳҳо. дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ, дар тамоми ноҳияҳо шӯъбаҳои дармонгоҳҳо мавҷуданд, пунктҳои тиббӣ ки дар он духторони табибои эндокринолог ғадудшинос кор мекунанд. Инчунин лабораториҳо, системаи лабораториҳо нағз бар он монда шудааст ки ҳамаи ташхисҳои бояд аз мадди назар гузарондан дар кор. ҳатман ташхиси хун, пешоб барои муайян кардани бемории диабети қандро гузарондан дар кор. бемории диабети қанд маълума гуфтанд ин проблеми глобалии тамоми дунё аст. сол то сол сатҳи бемории диабети қанд то 8-10% зиёд мешавад. То соли 2040 шумораи бемории диабети қанд то таги 700 миллион расиданаш мумкин аст. дар айни ҳол 350-400 миллион нафар бемории диабети қанд гирифтор мебошад. аз ин ҷумла оризаҳое ки бемории диабети қанд меоранд, яке оризаи аз ҳама хатарнок оризаи попанҷаи диабетикӣ, то 15% ин одамон гирифтори ин беморӣ мебошанд. оризаҳои ретинопатияи диабетикӣ. Попанҷаи диабетикӣ чӣ гуна беморӣ аст? Чӣ гуна ориза аст дар маҷмӯъ? оризаи агар ба таври оддӣ карда аз ҳам оризаи хатарноки бемории диабети қанд мебошад ки ин зарарёбии андомҳо, яке аз сабаби асосияш ин вайроншавии иннерватсияи пойҳо ва вайроншавии гардиши хун дар рагҳо мебошад. макро микроангиопатия ки ба трофикаи пойҳо оварда мерасонад. дигар оризаи хатарноктарин ин гурдо оризаи нефропатияи диабетикӣ то 20-70% ин бемориҳо ба ин беморӣ гирифтор мешаванд. яке аз сабабҳои фавти ин беморӣ шуда метавонад. ретинопатияи диабетикӣ то ба ҳолати куршавӣ бурда расонда метавонад. гастроэнтеропатияи диабетикӣ чӣ хеле ки маълумот дар аввал қайд карда буданд, бемории диабети қанд ин беморӣ ки тамоми системаи узвҳои моро таъсир мерасонад. ба инвалидизатсия маъюбшавӣ оварда мерасонад ки ин ба ҷумҳурӣ, ба ҷомеа зарари бисёр манфӣ мерасонад. асосан чӣ хеле устод қайд карданд, беморони диабети қанди наводи одамоне ки қобили меҳнатанд. вақте ба маъюбӣ меравад ниҳоят хатарнок аст. агар бемории диабети қанд беориза дар табобати вай то $10,000 амрикоӣ сарф мешавад, оризадор то $40,000 сарф мешавад. ин ҳам ба иқтисодиёт зарари бисёр манфӣ мерасонад. чӣ хеле шумо дар бораи оризаи попанҷаи диабетикӣ гуфтед. оризаи попанҷаи диабетикӣ аз рӯи таснифоташ мешавад макро микро рагои майда, рагои калони хунгарро таъсир карда метавонад. вақте рагои майдаи хунгарро таъсир кард ба оризаи чашм оварда мерасонад. рагои калон ба оризаи дил, рагҳои хунгард ва гурдо ва оризаи аз ҳама гандатаринаш и ба попанҷаҳо. барои он ки мо ба ин аз оризаи дар як сония дар дунё 55 нафари бемор ампутатсияи дар андоми дар қисми боло ё ба рутиген високи ампутатсия гузаронда мешавад ки проценти фавт фоизи фавт бениҳоят бисёр аст. дар як секунд зиёд 1 то 2 нафар дар дунё аз ин беморӣ мефавтад. беҳтар мешуд ки мо на худи бемориро пешгирӣ кунем. пешгирии асосии ин беморӣ дар чи аст? аз нигоҳубини андомҳоямон, яъне гигиенистики худ ҳама вақт бояд тозагии гигиенӣ. беморе ки гирифтори бемории диабети қанд аст бояд ҳатман зери назорати табиби ғадидшинос, дилшинос, табиби ҷарроҳи педиатр мегӯянд, табиби ҷабҳои пойҳо, офталмолог, нефролог, ҳатман асабшинос бояд бошад, барое ки ҳамин ҷо таъсир мерасонад. дар марҳилаи аввал вақте ки мо ҳар рӯз ҳолатҳои гигиении андомҳои худамро нигоҳ мекунем, пайдоишавии захмҳои майда, микротерешина, трофикаи вайроншавии пӯстро муайян мекунем, ҳатман бояд мо ба ин аҳамияти ҷиддӣ диҳем. ҳар шабонарӯз ҳароти моянро пойҳоро шуста, масҳое ки почаро мулоим мекунанд вайро истеъмол кардан ва инчунин табобате ки дигаре ки маълума гуфтанд, ҳатман миқдори асосии қанди хунро дар баданамон нигоҳ доштан. ғайри лабораторие ки мо дар тамоми лабораторияҳои беморхонаҳо кор мекунанд, гликомерҳо ҳастанд, аппаратҳое ки қанди худро муайян мекунанд. ин ба ҳама дастрас аст. метавонанд ҳар як оила худро гирад ва қанди худро дар давоми шабонарӯз муайян намоянд.
وقتی که مقدار قند خون در خون دائما بالانس شده ایستادن گرفت این با تنگ شوی رگوی خوردن و با زن ممبران کلیدکور رو میگن تنگ میکنند و اون مقدار گلوکوزی که جمع میشد اودی کداگویم با داخل حجره نمیدارد. از این سبب چی میشود با اوریزه ها و اینچنین با ویانوشوی سطح زندگی ما وارد میرسوند. باید نترسیم که ما گرفتار بیماری دیابت قند شدیم. بله. بیماری دیابت قند این بلیز نیست، این طرز حیات است. حاضر بیماران دیابت قند نسبت در روزمرهشون در دنیا تا 80 90 سال رسیده است. اساس چقدر در اول قید کردیم درست برای ماندن حیات خود، یعنی غذای سالم، پیشگیری کردن از اساس یکم پرهیز، دوم با کارهای جسمانی حتما نقض مشغول شدن، فربگی یکی از امورهای از همه وزمین و خینترین فربگی رو ما میتونیم با پردیابت مناسبت کنیم. تو 70 80 توزی بیماری گیسوری فربگی در آینده میتونن با بیماری گیسوری دیابت قند گرفتار شوند. میتواند به بیماری فشار بلندی آورده رساند، بیماری های جگر آورده رساند. یکی از راه‌های اساسی پیشگیری این یعنی کارهای فهماندهی به شخصان بیمار، یعنی وابسته کنی، یعنی آگاهی کنی از آرزوهای خود بیماران است که آرزوهای خود بیماری است که این هم یکی از سبب‌های یعنی به راه ماندن طرز حیات سالم، یعنی استفاده خوراک‌های سرغذا یا خوراک‌هایی که ترکیبشون شیرینی‌ها کم دارند، یعنی انگشتاب کم دارند و روغن‌نوکی کم پست داشته باشند، یا را چیکار کنیم ما استفاده کنیم. بسیارتر شخصانی که گرفتار بیماری قندند چنانه که معلوم قید کردند این دو نوع بیماری قند دیده می شود، قند نوع یکم، قند نوع دوم. وقت زمانی که قند یعنی یک راه دیگر این یعنی راه پیش از قندی است که یعنی زیاد شدن مقدار قند خون در ذره‌دوبه خون از 5.5 تا 6.6 شدن، این میگن پیش از دیابتی نوع قندی بشه. یا باید سری وقت به طبیبانی یعنی طبیبانی سوها یعنی اندوکرینولوگو مراجعت کنند. در 6 تا 7 طلقه بیماری دیابت قند تشخیص کرده می شود. این تشخیص گذاشته می شود. این وقت زمانی که مقدار قند خونی نوشته در ذره‌دوبه خون بالا از 6.6 شد، این یعنی تشخیصی نوع قند گذاشته می شود. این هم باشد نوع قند یکم خیلی که استاد قید کردن بسیارتر تا سینی 35 سالگی، یعنی با نام دیگر میگن این قند نوع جوانی و دیگر این گروه دومی که نوع قند دوم است، این بسیارتر در آدمان میان سال و آدمان پیران سالان بسیارتر دیده می شود. باز دیابت قند گستاسیونی هست که این دیابت قند در وقت حامله‌داری یکمین دفعه در دوره حامله‌داری تشخیص کرده می شود. این در کدام زنها شدنش ممکن؟ زنهایی که تا حامله‌دار شدن با گرفتاری بیماری فربگی اسید زیاد وزنی اسید زیاد دارند. زنهایی که با خوراکخوری رعایت نمی‌کنند، یعنی که اسید زیاد خوراک می‌خورند، یعنی که و ماده های با خوراکایی که ماده های بسیار کربوهیدرات دارند، بسیارتر چربی دارند و اینکه من خیلی که پیش گفته شده بود در اینجا با فست فود چی میکنند، خوراک‌های استعمال میکنند. این خیلی زنها در وقت حامله‌داری با گرفتاری بیماری دیابت قند گستاسیونی یعنی که دیابت قند حامله‌داری در وقت حامله گرفتار میشن که عیناً عوارضش همون چیزی که در پیش گفته شده بود، فشار بلندی، بسیار آبی، پیش از مهلت تولد شدن طفل با ماکروسمی و دیگر و غیره که با البته نسل نورسی ما با طفلان ما ضرری کلان دارد و با جمعیت این ضرری به حد کلان رو آورده رساندنش ممکن می باشد. تشکر زیاد. خوب چند نشانه های کلینیکی بیماری رو گفتیم. خب درباره آن که قابلیت خود تنظیم کنی هورمون جدا کننده انسولین از بین می رود صحبت کردیم. درباره قسما راههای پیشگیری از آن صحبت کردیم. خب درباره آن که با مادران حامله و با کودکانی که در بطن آنها است تاثیر منفی می رساند صحبت کردیم. اکنون
модарони ҷавон, гап сари модарони ҷавон меравад ки онҳо чӣ қадар эҳтиёт кунанд, чӣ қадар таваҷҷӯҳ кунанд ба интихоби тарзи ҳаёти солим, ё ки дар маҷмӯъ интихоби тарзи ҳаёти солимро ба роҳ монанд дар зиндагии худ. ҳамон гуна ки изҳор шуд аз пӯшидану хӯрдану ба варзиш машғул шудану ҳамин пӯшидани сари либосам ба саломатии инсон таъсири манфӣ мерасонад. агар зимистон бошад либоси тунук пӯшем, гирифтор мешавем ба ин ё он беморӣ. ва ҳамин бемориҳое ки мо дар ҳоли ҳозир зуком мегӯем, ҳамин бемории зуком ки сахттар фишор дод ҷисми одамро, метавонад ки ба дигар оризаҳо гирифтор кунад. ҳамин тавр нест? хуб, биёед дар суҳбати мо донишҷӯён иштирок доранд. аз донишҷӯён пурсон мешавем ки дар ҳамин ришта таҳсил мекунанд, дар факултаи тибби донишгоҳи миллӣ таҳсил мекунанд, ки то куҷо бо ҳамин беморӣ шинос ҳастанд ва чӣ маълумот дар ҳамин беморӣ доранд ва дар вақти таҳсил кардан то кадом ҳад аз омӯзгорони худ, аз онҳое ки мутахассисанд дар хусуси ҳамин беморӣ маълумот гирифтанд. марҳамат. вале устодон дуруст қайд карданд. ҳамарӯза мо дар беморхонаҳо бо ин намуди бемориҳо яъне дар ҷараён ҳастем ва мебинем ва ин навъи беморие гуфтем ки аз рӯи гормони инсулин яъне кам мешавад миқдораш ва хориҷшавии онҳо кам мешавад ва ҳангоме ки таъсироти ногувор мегузорад дар организм, инсулин ба забони оддӣ яъне мардумфаҳм карда гӯем ҳамчун калид дар организм барои дохил шудани глюкоза ба ҳуҷайра мебошад. дар ҳолате ки инсулин вазифаи худро иҷро наменамояд ва глюкоза дар хун гардиш менамояд ва миқдори он зиёд мешавад. ва яке аз хатогиҳое ки имрӯз аҳолии мо бисёртар анҷом медиҳанд, ин вақте ки онҳо зуд бисёр яъне тез пешоб менамояд ва ин мераванд яъне муроҷиат мекунанд онҳо ба гинеколог ва уролог, яъне онҳо намедонанд ки ин навъ бемории диабети қанд мебошад. онҳо ҳамчун бемориҳои гинекологӣ ва бемориҳои урологӣ гуфта ба яъне духтурони уролог ва гинеколог муроҷиат менамоянд. вақте ки аҳолии мо яъне ташхис мераванд, вақте ки ташхисупорӣ мераванд, онҳо мефаҳманд ки қанди хунашон аз меъёр зиёд мебошад. дар ин ҳолат онҳо ба стресс ва ҳаяҷон гирифтор мешаванд. аммо ин навъи стресс ва ҳаяҷон миқдори глюкозаро дар хун бештар менамояд ва ин ба оризаҳои бештар яъне оварда мерасонад ва худи ин навъи беморӣ хеле зиёд шуда истодааст, ҳамасола меафзояд ва роҳҳои пешгирӣ намудани ин навъи беморӣ ин тарзи ҳаёти солим буда, ҳар шахс бояд гигиенаи худро нигоҳ дорад ва пурхӯрӣ яъне аз меъёр зиёд истеъмол намудани ғизоҳои серкалория яъне миқдори зиёд доштани липидҳо ва стероидҳо мебошад. фарбеҳӣ низ метавонад шахсро ба бемории диабети қанд оварда расонад, чунки миқдори липидҳо дар организм зиёд мешавад. ин ба дисфунксия яъне халалдор шудани фаъолияти узвҳо оварда мешавад. липид чи аст? липид ин ба забони оддӣ яъне чарбҳо равғанҳо мебошанд. вақте ки равғанҳо дар организм зиёд мешаванд, ба якчанд на танҳо ки ба бемории диабети қанд, балки ба якчанд бемориҳои дигар низ оварда мерасонад ва оризаҳое ки бемории диабети қанд меорад, ин аслан аввал таъсир намудан ба узвҳои нишонӣ мебошад. яъне ин узвҳо кадом узвҳо мебошанд? аввал таъсир намудан аз рӯи зиёд пешоб намудан, яъне тез пешоб намудан таъсир мерасонад ба фаъолияти гурдаҳо. дуюм аз рӯи миқдори глюкоза зиёд шудан дар хун ва рагҳои хунгард метавонад ки қобилияти биноишро паст намояд ва дигар бошад таъсир гузоштан ба рагҳои хунгард ва дил мебошад. чаро вақте ки шумо дар бораи бемории диабети қанд суҳбат мекунед, глюкоза мегӯед, ман қанд мегӯям, муроҷиат мекунам, ё ин ки липид мегӯям, липид чи аст? шумо липид мегӯяд, мен мегӯям липид чи аст? чарм аст? ин равғаннокӣ аст. манзур ҳам бо забони тоҷикӣ суҳбат кардан аст, ҳам барои мардум фаҳмо будани суҳбати мо шумо аст. ба ҳамин хотир бозпурсӣ мекунам аз шумо. дар маҷмӯъ қанд дар хун зиёд мешавад. чӣ кор бояд кард ки ҳамин қанд дар хун зиёд нашавад, пешгирӣ карда шавад ё бартараф карда шавад бо он нишондодҳое ки шумо гуфтед? яъне ҳамин калид ё саргаҳ ё гира ҳамин зиёдшавии қанд аст. дар натиҷаи вайроншавии ҳамун ғадуде ки ё ҳормоне ки инсулин ҷудо мекунад.
дар баъзе ҳолат ҳамин қандро марги сафед ҳам мегӯянд. қанде ки мо истеъмол мекунем, чун шумо гуфтед ширинӣ камтар карда шуд, қандро баъзан зери ҳамин мафҳуми марги сафед низ ном мебаранд. чӣ бояд кард ки ҳамин қанд ё ин ки зиёдшавии қанд дар хун пешгирӣ карда шавад? якум бояд режими хӯрокхӯрии худамонро таъмин намоем, яъне миқдори энергия ки аз мо аз берун медорад ба миқдоре ки энергия мо хориҷ мекунем бояд мутаносиб бошад. агар энергия аз берун даромадаги зиёд бошаду ҳаракатамон кам бошад, ҷамъшавии глюкоза дар бадан шуда метавонад, миқдори глюкоза зиёд мешавад. барои ҳамин ҳатман якум хӯрокҳое ки карбоҳидратҳои тез ҳалшаванда дар таркибаш доранд истеъмол бояд тамоман накунем ё кам кунем. хӯрокҳое ки дар таркибашон хеле дурусттар карда гап занем, чарбуи ҳайвонот бисёр бояд кам истеъмол намоем, чарбуе ки зиёдтар бояд равғани растанидорро бисёр истифода кардан дар кор. бояд ки аз сабаби асосиш тарзи дуруст барои мондани кори ҷисмонӣ. агар дар давоми 30 то 1 соат кори ҷисмонӣ мӯътадил мо кунем, 20% хароҷоти глюкозаи бадани моро зиёд мекунад, яъне кам мекунад. ин ба пас овардани қанд оварда мерасонад. барои ҳам мебинед ки чӣ хел кори ҷисмонӣ нақши муҳим мебозад. аз он ҷумла бо қайд карда гуфтем ҳолати гигиенӣ, обутоби бадан. агар бадани мо вақте ки нақс обутоб ҳолати гигиенӣ риоя накунем, дар бадани мо мавзеъҳои эндогени инфексиё ҳастанд. бемороне ки гирифтори бемории диабети қанданд, иммунии системашон хеле паст аст. масъулияташон вақте ки мо ҳамин риоя намекунем, ин ба хуруҷи бемориҳои дигари сирати орда расонида метавонад ки ин раванди бемории диабети қандро зиёд карда метавонад. инчунин бояд ҳар як бемор донад ки тарзи истеъмол воҳиди нони 10-12 грамм чӣ оварда мерасонад, карбоҳидратҳо оварда мерасонад. риоя кардани ҳамин ва вобаста ба риояи ҳамин воҳиди нонӣ бояд ратсионро истеъмол намонд. ана ин сабаби асосияш ҳатман бояд чӣ кар дар аввал қайд кардем, муроҷиат ба духтури минтақавӣ, ба духтури оилавӣ, ба духтури ғадудшинос ҳатман таҳти назорат бошад. агар чӣ хел маълима гуфтанд, худтабобатӣ ин нишонаҳои манфиро оварда мерасонад. яке аз сабабу пешгирӣ ва кам кардани ин дар ҳамин аст. ҳар як ҳуҷайраҳое ки стрессе ки мо мекунем хориҷи кетахеламинро зиёд мекунад, барои ҳолати оромӣ нақши муҳим мебозад. ҳамин вазифаҳои асосӣ. баъд аз ин гуфтем ки тамоми бемориҳое ки гирифтори диабети қанд худи дар минтақаҳо ҳама дармонгоҳо ба таври фаъол фаъолият мекунанд. дар он ҷо табибони ғадудшинос, дилшинос, ҳама мутахассисон ҳастанд. ҳатман на танҳо беморие ки бояд гирифтори диабети қанд шуданд, бояд ҳар фард дар давоми 3 моҳ ё 6 моҳ аз ташхиси тиббӣ гузарад. ташхиси оддии тиббӣ, супордани анализҳои оддитарин хун, пешоб, қанд, ташхиси рентгенагӣ ҳатман аст зарур аст, ташхиси дил ҳатман гузарондан дар кор аст. ва аз маслиҳати мутахассисони оилавӣ гузаштан ягон хинигарӣ надорад. ташаккури ин аз худи мо, аз худи худмон вобастагӣ аст. одамоне ҳастанд ки дар ҳақиқатан намедонанд ки худошон бемории диабети қанди нави 2 доранд дар таркибашон. яке мераванд хиёл мекунанд ки ин бемории ҷигар доранд ё ки бемории фишорбаландӣ гуфтам, масалан дар поликлиникаҳо меранд худошонро ташхис гузаронданд ки яке муайян гардида мешавад ки қанди худ, сатҳи қанди хун баланд шудааст. бори аввал ошкор карда шуда мегӯн ҳаминро. ҳамин бемориҳои бисёри дидаги ман мебинам ки ҳама бемориҳо ба назар мегиранд, чи ҷигару чи гурдаю чи ҳама чиз мегӯянд ки яке рафта мебинанд ки диабети қанд гирифтор шудааст. бо мана гуфтанд ки диабети қанди нави 2 ин шахсоне гирифтор мешавад ки дар синни аз 35 боло гуфтагӣ, лекин бо гуфтан мумкин ҳаст ки бо генетически беморӣ ҳаст ки яке моди диабет мегӯянд. шахсоне ки дар синни масалан 15 солами ва 14 сола ё дар синни ёшӣ агар гирифтори қанд боша, ин қанди хунашонро ташхис мегузаронем, мебинем ки яке моди диабет дида мешавад. ин маъни он дорад ки ирсӣ мешавад ки дар синни 14 сола мешавад қанди хун баланд шавад, ташхис мегузаронем ки ин бемории диабети қанди нави 2 ба монанди 1 мегузарад. бо ба дигар хел гуфта мешавад ки диабети қанди нави 1 ва 2 пеш чӣ хел мегуфтанд, инсулин талаб ва инсулин ноталаб. барои ҳамин мана бемориёне ки гирифтори моди диабет ҳастанд, яъне ёшоне ки гирифтори диабети нави 2, онҳо метавонанд табобаташонро бо инсулин нагузаронанд. тавассути доруворӣ табобати худашонро метавонанд давом диҳанд.
ташаккури зиёд. дар бораи стресс гап задем. Стресс ин ҳамун ҳолати шиддатнокии асабоният аст. вақте ки мо стресс мегӯем, бояд бинанда фаҳмад. ҳамаро дар назар надорам, онҳое ки мехоҳанд хубтар фаҳманд, ин ҳолати шиддатнокии асабоният аст, ки ҳолати тарангшавӣ аст аз ҳисоби асабонӣ аз ҳад зиёд шудан. шумо изҳор доштед, ки вақте ки мераванд аз ташхис мегузаранд, вақте ки мефаҳманд, ки ба бемории диабети қанд гирифторанд ё ин ки диабети қанд доранд, ба ҳаяҷон гирифтор мешаванд, яъне ки тарс дар дилашон роҳ меёбанд. шумо дуруст қайд кардед, ки аз фаҳмидан стресс шуда яку якбора бемории қандаш баланд шуда бемории эҳтимолият дорад, бале. албатта, лекин то ҳол диабети қанд то охир табобат намешавад, лекин оризаҳои онро пешгирӣ кардан мумкин мебошад. яъне ки агар мо ҳамин табобати дуруст кунем, натарсем, аз ҳад зиёд асабонӣ нашавем, метавонем ки ҳамин сатҳи мӯътадили бемории диабети қандро нигаҳ дорем ва ҳамзамон ҳамин оризаҳои он ба дигар узвҳои мо таъсири манфӣ нарасонад. ҳамин тавр масъалаҳои иҷтимоӣ дар меҳвари таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат қарор дорад. биёед суҳбатамонро дар ин росто идома диҳем, ки ҳамин барои бартараф кардани ҳамин беморӣ ё ин ки ҳадди ақал коҳиш додани сатҳи гирифторшавӣ ба бемории диабети қанд кадом барномаҳои давлатӣ қабул шуданд ва амалӣ мешаванд? бинобар басомади баланди паҳншавӣ ва фафт аз бемории диабети қанд вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии ҷумҳурии тоҷикистон бо мубориза бо диабети қанд барои солҳои 2006 ва 2010 барномаи давлатиро таҳия кардааст. Ба ин тақозо карда ба назардошти басомади баланди паҳншавии оризаҳо ва фафтияти аз ин беморӣ ба стратегияи миллии сеҳати аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2010 ва 2020 ҳамчун самти афзалиятнок ворид карда шуд, ки дар асоси он барномаи миллии пешгирӣ, ташхис ва табобати бемории диабети қанд қабул карда шуд. Ин дар барои солҳои 2012 ва 2017 қабул ва амалӣ гардидааст. Дар шаҳри Душанбе маркази диабети қанд 2018 кушода шуда буд. шаҳрвандони шаҳри Душанбе метавонанд ба онҷо муроҷиат карда ташхис гузаронанд. Ташхис ва табобат ройгон мебошад, ки тамоми шаҳрвандони мо ба онҷо рафта муоинаи худро гузаронида, ташхис гузаронида дар бораи бемор ҳастанд ё бемор нестанд фаҳмиданашон мумкин мешавад, як ахборот гирифтанашон мумкин аст. ташаккур зиёд. акнун он чизе ки гуфта шуд, ҳам дар масъалаи интихоби тарзи ҳаёти солим, ҳам дар масъалаи гӯш кардан ба тавсияи табибон, ба ҳарфи табибон ва ҳаракати ҷисмонӣ кардан, кори ҷисмонӣ кардан, пурхӯрӣ накардан, сабук дар як рӯз 4-5 маротиба хӯрдан, истеъмол кардани хӯрок аз иродаи инсон ҳам вобастагӣ дорад. тавре ки дар урфият мегӯянд, саломатии ҳар шахс дар дасти худи ӯст, яъне аз худи шахс ҳам, аз тасмимгириҳои шахс ҳам вобастагӣ зиёд дорад. ташаккур барои суҳбат, барои андешаҳое ки дар шинохти бемории диабети қанд гуфтед ва онҳое ки моро тамошо карданд, асобати мо бардошт карданд ва онҳое ки шояд ба ҳамин беморӣ гирифтор ҳастанд. тавсияҳое ки шумо додед дар пайи иҷрои ҳамин тавсияҳо мешаванд. интихоби тарзи ҳаёти солим, ки аз 3 рукни асосӣ иборат аст: гигиенаи шахсӣ, ба варзиш машғул шудан ва ғизои солим дар вақти муайян истеъмол кардан. бинандагони гиромӣ, барномаи дар мавзӯи рӯз дар ин ҷо ба поён мерасад. ёдовар мешавем, ки суҳбате доштем бо омӯзгорон ва донишҷӯёни факултати тиббии донишгоҳи миллии тоҷикистон, аз ҷумла бо Мавлуда Аҳмадова, табиб эндокринолог, ғадудшинос, Абдурауф Қодиров, номзади илмҳои тиб, омӯзгори факултати тиббии донишгоҳи миллии тоҷикистон, Зарина Рафиева, доктор илмҳои тиб, профессор, Баширхон Турсунов, омӯзгори факултати тиббии донишгоҳи миллии тоҷикистон ва Абдураҳим Мирзоев, омӯзгори ҳамин факултет. орзуи мо ин аст, ки ҳамеша сеҳат бошед, саломат бошед ва дар хонаи шумо ҳамеша хандаи тифлакони маъсум танинандоз бошад ва парчами соҳиби истиқлолии Тоҷикистон дар фазои солим, ҳам аз ҷиҳати маънавӣ, ҳам аз ҷиҳати
ҳузурӣ яъне амнiyatu собот парафшон бошад. барномаҳои дигари телевизиони Тоҷикистон идома доранд.